салом дӯстон, хабари муҳим дар бораи Криштиану Роналдо ва содир шудани ҳукми расмӣ ба корти сурхи охирини он мебошад. Дар хотиратон бошад, Криш дар бозӣ бар муқобили Ал-Ҳилол бо ҳимоятгари ҷангараи арабҳо бархӯрд кард ва бо довар ҳам баҳс намуд. Барои ҳамин ӯро аз иштирок дар ду бозии баъдӣ маҳрум карданд. Ба ҷои Роналдо касе дигар мебуд ҷазои сахттар мегирифт, аммо бо бозингари португалӣ ин қадар маблағ дода мешавад, то ки бозии ӯро тамошо кунанд. Аз тарафи дигар дам гирифтани Роналдо бад набуд, чунки дигар ба Ал-Ҳилол расида наметавонанд. Ӯро ғайри зинаи якум натиҷаи дигар қонеъ намекунад. Агар Роналдо аз рӯи шумораи голҳои зиёд дар ҷаҳон якум шудан хоҳад, иштирок накардан дар як бозӣ барои дастаи заиф ҷазои сахт мебошад. Ин ва дигар хабарҳои муҳим ҳар рӯз дар видеои нави мо пешниҳод мешавад бо баёни назару андешаи худи муаллифи канал. Агар ин вариант пешниҳоди хабарҳои футбол ба шумо писанд бошад, обуна шавед ва лайки қиматбои худро гузоред. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро то рақобатҳо дар бозии ҷавобии якчорниҳои Лигаи Чемпионҳо интизор мебошам. Барселона дар майдони худ ПСЖ-ро пешвоз мегирад. Боруссия Дормунд кӯшиш мекунад Атлетико Мадридро мағлуб созад. Бавария ҳамаи қувваи худро сарф мекунад то ин ки Арсеналро гузарад. Реалро бошад бозии мушкил дар меҳмонӣ бо Манчестер Сити интизор аст. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. баъди оне ки Хаби Алонсо расман аз монданаш дар Байер эълон кард, нақшаҳои Бавария ҳам дигар шуданд ва онҳо дубора ба бозор омаданд. сайди навбатии мюнхениҳо бо барор хоҳад буд, зеро каси дигар не худи Зидан ба додашон меояд. Зидан ба қавле зиёд ноз карду ахиран аз хоби гарон хест. Машҳуртарин фаронсавии арабитабор ниҳоят бо роҳбарияти Бавария мулоқот ҳам кардааст. чӣ тавре аллакай маркаи испанӣ менависад, мутахассиси фаронсавӣ зид нест ки ба вазифаи мураббигӣ баргардад, зеро баъди рад кард як қатор пешниҳоди гранди футболӣ ва истироҳати бо фароғати оилавӣ кам-кам кор ҳам кардан дар кор. Зиндии Зидан аз замони рафтанаш аз Реал Мадрид моҳи майи соли 2021 3 сол мешавад ки фақат дам мегирад. дар давоми 2 маротибаи кори мураббигиаш дар Реал бошад, тамоми мадридиёни ҷаҳон аз Зидан як умр миннатдоранд. ӯ дар кӯшиши аввали мураббигиаш тавонист 3 маротиба пайҳам дар Лигаи Чемпионҳо зафар ёбад. баъди бозгашти дуюмӣ ба Мадрид бошад, барои бобои Перес унвони қаҳрамонӣ дар Ла Лигаро баргардонид. дар давоми ин 3 соли бекориаш 1001 пешниҳод аз Англия ва Италия барояш омода буд, вале ӯ бо сабабҳои мухталиф ягон пешниҳодеро қабул намекард. як сабаби дигари кор накарданаш дар сатҳи бошгоҳ ин интизори қабули даъват аз ҷониби мунтахаби Фаронса буд. вале дишамро ки корҳояш созанд, як ҳаётам аз вазифа ҷавоб намедиҳанд. аз ин рӯ сармураббӣ шудани Зидан дар гранди футболие чун Бавария бояд ки аз рӯи мафҳуму мантиқ дуруст бошад. камтарин коре ки ӯ ба осонӣ он ҷо карда ин ҳам баргардонидани унвони қаҳрамонӣ дар Бундеслига хоҳад буд. бузургтарин кори Зидан дар ҳаёти минбаъдаи футболӣ бошад, таъмини Кейн бо ҷоиза хоҳад шуд. аз рӯи мантиқи динӣ агар ин амалро анҷом бас кори савоб хоҳад кард, зеро Кейн як умр дар футбол голзанӣ карду ақаллан як ҷоизаи ормониро нагирифт. собиқ мураббии Реал Мадрид агар эҳтимолан ба Мюнхен рафтанӣ бошад, шогирди пештараи Зидан ба Мадрид баргаштанӣ аст. ин ҷо гап сари Марко Асенсио меравад ки бозгашт ба Мадрид анҷом доданист. шартномаи Асенсио бо ПСЖ то соли 2026 муҳлат дорад, вале ӯ аллакай пешакӣ пай бурд ки дар арсаи Еврофутбол аз дасти Париж хок намеояд. барояш ҳатто маоши кории баланд ҳам арзиш надорад ва ӯ Неймар нест ки аз барои пул шуда маснади варзишии худро ба чанд соли дигар қурбон мекунад. арзиши бозории ин испанӣ бошад қариб 25 миллион евро буда. то ҳол Марко дар бозор дастаи талабгор пайдо карда метавонад. ин сценарий албатта дар ҳоли ба кор бурда мешавад ки агар бозгашт ба Мадрид ба қавли туғрӣ нагирад. ин мавсим Асенсио дар 23 бозӣ ба майдон омада 5 голу 5 ассист дар омор дорад. аслан ба ПСЖ бошад Асенсиои 28 сола соли 2023 кӯчида буд. дар сафи Реал Мадрид Марко аз соли 2015 то 2023 баромад кард ва чӣ ҷоизаи футболие ки буд ҳамагиро тай каш кард, вале барои ПСЖ бошад дар арсаи аврупоӣ ҳам чунин таҷрибаи ҷоизагирии Асенсио ҳам кӯмак карда натавонист.
рафиняи бразилӣ ҳанӯз дар лигаи чемпионҳо худро соз нишон надода баъди дублаш ба дарвозаи псж аллакай манчестер юнайтед нисбаташ чашм калон кушодааст. девони сурх аз барои ин бразилӣ барса 90 миллион евро пешниҳод карданд. лапортам агар дурустии ин хабарро тасдиқ намояд, аз барои ҳарчи тезтар гирифтани ин 90 миллион ба назарам худи паго тайёр аст рафиняро ба англия равон кунад, зеро ҳамин маблағ ҳам барои барселона кӯмак мекунад то вазъи молиявиро дуруст кунад. барои онҳо дигар фарқе надорад ки барои эми ӯ чӣ қадар кӯмак карда метавонад. дар манчестер аллакай ба партофтани пул ба ҳаво вақти трансферҳо одат кардаанд. аз ин сабаб муҳимтар гирифтани пули зиёдатӣ барои дастаи лапорта мебошад. диарио спорт менависад ки барса чанде пеш пешниҳоди 60 миллиона аз англияро барои рафиня рад намуда буд. онҳо албатта намехостанд бо нархи камтар аз 80 миллион евро ӯро фурӯшанд. ин мавсим рафиняи 27сола 23 маротиба ба майдон омад ва 5 голу 7 партофти голӣ ба номаш сабт кард. агар ҷароҳатҳои ин бозингар намешуданд мо омолҳои беҳтареро медидем, вале аллакай дубли арзишманд дар лигаи чемпионҳоро дидем ки чӣ қадар нархи ӯро то осмон боло бардошт. аз ҷониби дигар, агар манчестер юнайтед бо пулдорию пулмасрафкунӣ дар бозор сару садо баланд мекунад, 2 соли ахир аз ҳама серпул дар футболи ҷаҳонӣ арабиёнанд. саудиён аллакай бо зарби пул роналду ва неймарро ба чемпионати хеш бурданд ва ин навбат аз пайи бурдани ситораи асосии сити даводао доранд. хабару овозҳо албатта атрофи пешниҳоди дастаи роналду нисбати кевин де брюйне зиёд меравад. ал наср омодаи пардохти 116 миллион евро аз барои бозингари мунтахаби белгия мебошад, вале ноомадии кор барои саудиён он аст ки худи кевин мехоҳад бо мансити шартномаро тамдид намояд. вақте албатта корҳо ҳама дар тими шайхона саданду ту пули аз ҳама бештар мегирӣ, рафтан ба тарафи он биёбон чӣ дар кор? вақте гвардиола, мураббии туз ва ҷоизаҳо 6 қатор омадан мегиранд, иваз кардани як дастаи шайхона ба дигараш чӣ дар кор? аз тарафи дигар мумкин бо омадани тобистон пулҳои ҳарчи бештар ба қавли сари кевинро тоб диҳанду ӯ ҳам ба нияти истироҳат назди роналду рафтан бихоҳад. кӣ медонад ки тобистон дар бозор чӣ мешавад? зеро ба гузариш ба роналду ба чемпионати саудиён ҳам аввал ягон кас бовар намекард. кевин де брюйне аслан вобаста ба ҷароҳат қисмати бештари ин мавсимро бо тавбат паси сар намуда ҳамагӣ 14 маротиба ба майдон омад, 4 гол зад ва 8 ассист анҷом дод. ӯ албатта дар фурсатҳои кӯтоҳам ки буданашро нишон дода метавонад. намудани ин нафар барои мансити сахт эҳсос мешавад ва агар ӯ яке шуда ба арабистони саудӣ биравад, сари пеп аниқ ба дард меояд. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта муҳаммад гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.